салом бинандагони гиромӣ барномаи фарҳанги ҳуқуқи аст манзури шумо ҳоло моддаи ҳабдаҳи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро шарҳ медиҳем дар моддаи ҳадаҳ муқаррар шудааст ки ҳама дар назди қонун ва суд баробаранд давлат ба ҳар кас қатъи назар аз миллат нажот жинс забон эътиқоди динӣ мавқеи сиёсӣ вазъи иҷтимоӣ таҳсил ва молу мулк ҳуқуқу озодиҳоро кафолат медиҳад мардон ва занон баробар ҳуқуқанд яъне баробарии ҳама дар назди қонун ва суд яке аз асосҳои муайянкунандаи мавқеи шахс дар низоми ҳуқуқӣ мебошад ин падидаи ҳуқуқиро санадҳои байналмилалӣ оид ба ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд ки ҷумҳурии тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст пешбинӣ карданд масалан моддаҳои ду ва чордаҳи эъломияи байналмилалӣ дар бораи ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ ва сиёсӣ баробарии ҳамаро дар назди қонун ва суд муқаррар намуданд таъмини ин ниҳоди ҳуқуқӣ баёнгари он аст ки ҳангоми вайрон шудани ҳуқуқу озодиҳои шаҳрванд онҳо аз ҷониби ҳокимияти судӣ ҳифз гардида ҳуқуқҳои вайронгардида барқарор карда мешаванд чунин амал аз ҷониби суд бо роҳи баррасӣ кардани парвандаҳои ҷиноятӣ гражданӣ оид ба баҳсҳои иқтисодӣ маъмурӣ ва конститутсионӣ амалӣ карда мешаванд ҳамзамон тартиби бевоситаи амалӣ гардонидани ин талаботи конститутсия дар кодексҳои мурофиавии ҷиноятӣ мурофиавии гражданӣ дар бораи мурофиаи судӣ иқтисодӣ дар бораи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва дигар қонунҳо пешбинӣ шудааст илова бар ин қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон барои вайрон кардани ҳуқуқу озодиҳо вобаста ба миллат наҷот ҷинс забон эътиқоди динӣ мавқеи сиёсӣ вазъи иҷтимоӣ таҳсил ва молу мулк ҷазои ҷиноятӣ муқаррар кардааст боби нзди кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷиноятҳо ба муқобили ҳуқуқ ва озодиҳои конститутсиони инсон ва шаҳрванд бахшида шудааст аз ҷумла мода чсе кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои қасдан бевосита ё ба восита вайрон намудан ё маҳдуд кардани ҳуқуқ ва озодиҳо ё ин ки бевосита муқаррар намудани бартарии шаҳрвандон вобаста ба ҷинс наҷот миллат забон баромади иҷтимоӣ мавқеи шахсӣ амволӣ ё мансабӣ маҳалли истиқомат муносибат ба дин ақида марбут будан ба ҳизбҳои сиёсӣ иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ки ба ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии шаҳрванд зарар расонидааст ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар кардааст дар қисми дуи моддаи мазкур сухан дар бораи имкониятҳои баробарии мардон ва занон дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятию давлатӣ меравад вобаста ба ин талаботи конститутсионӣ қонунҳои соҳавӣ қабул карда шуда меъёрҳои конститутсионии мазкурро такмил медиҳанд оид ба масъалаи баррасишаванда барномаҳои давлатӣ низ қабул гардиданд ки онҳо барои дар амал татбиқ шудани баробарии занон ва мардон мусоидат мекунанд илова бар ин барои таъмини воқеии баробарҳуқуқии занон фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз се декабри соли 1999 дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа қабул гардид ки он дар сиришти худ санади ҳуқуқии нодир мебошад давлат барои таъмини баробар ҳуқуқии мардону занон дар соҳаҳои сиёсӣ иҷтимоӣ иқтисодӣ фарҳангӣ ва ғайра чораҳои мушаххас меандешад барои ҳалли ин масъалаҳо қонуни махсус дар бораи кафолатҳои давлатии баробарҳуқуқии мардону занон ва имкониятҳои баробари амалигардонии онҳо қабул гардидааст ки тибқи он давлат иштироки баробарии занонро дар идоракунии давлат кафолат медиҳад давлат барои таъмини баробарҳуқуқии мардону занон дар соҳаҳои сиёсӣ иҷтимоию иқтисодӣ фарҳангӣ ва ғайра чораҳои мушаххас меандешад барои ҳалли ин масъалаҳо қонуни махсус дар бораи кафолатҳои давлатии баробарҳуқуқии мардону занон ва имкониятҳои баробари амалигардонии онҳо қабул гардидааст давлат иштироки баробари мардону занонро дар рукнҳои қонунгузорӣ иҷроия ва судии ҳокимияти давлатӣ бо тарзу воситаҳои ҳуқуқӣ ташкилӣ ва ғайра таъмин менамояд